рамазон моҳи қуръон аст. қуръони карим дар ин моҳи шарифи рамазон нозил шудааст ва барои истиқболи қуръони карим дар моҳи рамазон рӯза гирифтан ба мо амр шудааст. баъзе аз дороён то худ гурусна намонанд, ҳатто аз аҳволи ҳамсояи наздики худ бехабар мемонанд, аммо дар вақти рӯза гирифтан ҳисси гуруснагӣ ӯро водор месозад. инсон бояд доим фикр кунад, ки неъматҳое дар дасташ буда аз они ӯ нест. барои хӯрдани он ҳам озод нест. танҳо ба хости аллоҳ таоло метавонад неъматро истифода кунад, ки ин ҳам як намуди шукр кардан ба холиқ аст. аллоҳ таоло дунёро чун дастархоне барои мо бандагон бо неъматҳои бепоён халқ кардааст. дар ин моҳи шарифи рамазон инсон боз як бори дигар дарси худро мегирад, ки бояд ба неъматдиҳанда шукр кард, вагарна инсон бе неъмат зиндагӣ карда наметавонад. салому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз гуфтем як наворе кунем, ки ба манфиати мардум бошад, ки ин ҳам барои моҳи шарифи рамазон аст. ва албатта ки ҳар як инсон ин моҳи муборакро интизор аст. муборак мегӯем ба тамоми мусалмонони рӯи олам ин моҳи шарифи рамазонро. ва худованд дуо кунем, ки ба ҳамаи мо сабр диҳад. ва мегзарем ба мавзӯи имрӯза аз канали ҳамнаво дар ютуб барои моҳи мубораки рамазон барои шумо наворе омода кардам. пеш аз видеоро сар кардан барои тамоми мусалмонони рӯи олам, барои тамоми мардуми тоҷикамон паҳн шудан, ҳатман лайкро дареғ надореду дар имои худ паҳн кунед, то ин ки дигар бародарону хоҳарони мо аз ин видео фоида кунанд. чаро рамазон ва чаро рӯза. рамазон ҳам яке аз асосҳои ислом буда, ибодати моҳонае дар як сол мебошад, яъне ибодати мавсимӣ аст. рӯза ибодатест, ки дарки қадри неъмату неъматдиҳандаро дучанд мегардонад, нафсро тарбия мекунад, аз ҳоли фақирон бархурдор месозад ва албатта ки ба парҳезкорӣ роҳнамоӣ мекунад. рӯза дарки неъмат аст. аллоҳ таоло дунёро чун дастархоне барои мо бандагон бо неъматҳои бепоён халқ кардааст. барои мисол, занбуре ки неш дорад, бо заҳмати зиёд барои инсон асал тайёр мекунад ва ҳашароти бедаст барги дарахт мехӯрад ва барои инсон абрешим медиҳад. ҳамаи ин далоил ба он мерасонад, ки инсон холиқи худро шиносаду амрҳои ӯро итоат кунад. аммо инсони ғофил ҳамаи ин неъматҳоро намебинад ва иртиботашро аз аллоҳ таоло дур мекунад, ки дар охир боз худаш зиён мебинад. дар ин моҳи шарифи рамазон инсон боз як бори дигар дарси худро мегирад, ки бояд бар неъматдиҳанда шукр кард, вагарна инсон бе неъмат зиндагӣ кардан наметавонад. ва ҳамзамон инсон дар ин моҳи муқаддас аз хӯрдану нӯшидану ҷимоъ кардан дар соати рӯзадорӣ дур мегардад ва ҳар қадамашро бо ибодат мегузаронад, ки инро ҳаёти малакутӣ дар миёни башар меноманд. ва ҳатто мусалмонон дар ин моҳи шарифи рамазон чун як артише якҷоя ифтор мекунанду якҷоя ибодат мекунанд, ки албатта баракати зиндагӣ ва ибодат ҳам барзиёд мегардад. дар чунин моҳи муборак ба мисли малоик зиндагӣ кардан аст. аммо афсӯс, баъзе аз касоне ки узр надоранду ин моҳи муборакро қадрдонӣ намекунанд, чун дигар махлуқҳо мехӯранду мепӯшанд, пас чӣ гуна онҳоро дар қатори башар ҳисобид? рӯза чун шукр ба неъматдиҳанда аст. яке аз ҳикматҳои рӯза қадру қимати неъматро донистан ва бар неъматдиҳанда шукр кардан аст, ки дар ин ибодат рӯза василае мегардад.
неъматҳо барои тафаккур сабаб мешаванд. мо бандаҳо бояд неъматҳоро дида соҳиби неъматро шиносему ба ӯ ташаккур бигӯем. барои мисол себеро гирем, мо дар як вақти кӯтоҳ себро нӯши ҷон мекунем, аммо фикр намекунем ки барои омода шудани як себ чӣ корҳо анҷом меёбанд. зеро барои омодашавии як себ офтоб лозим аст, гардиши замин лозим аст, шамол лозим аст, яъне бисёр амалҳои бузург лозим аст. аммо мо ҳамаи ин амалҳоро нодида мегирем. бо як порча замини беранг, бемаза, бебӯ, як донаи беҷон ба як растании ҷондор табдил мегардад ва барои мо бандагон меваи гуногун маззаю рангоранкро тақдим мекунад. ин ҳама маънои онро дорад ки соҳиби илму иродаву қудрат аллоҳ таоло ҳамаи ин амалҳоро дар махлуқони беҷону ҷондор вазифадор мекунад ва албатта барои инсон. барои дарки неъмат ва неъматдиҳанда мисоли дигареро мебинем. подшоҳе ба дасти намояндааш ба мо тӯҳфаҳо ирсол кунад ва мо ҳамаи сипосгузории худро ба намояндаи подшоҳ кунему подшоҳро фикру қадрдонӣ накунем. магар ин ташаккургӯӣ ба пуррагӣ анҷом меёбад? албатта ки не. пас ҳамаи касоне ки бар мо неъмат пешниҳод мекунад нақши намояндагиро мебозанд, яъне намояндагии ҳақ таоло соҳиби тамоми дунё ва моли дунё аллоҳ таоло аст. бар ивази неъматҳо аз мо шукр карданро мехоҳад. албатта ки шукр ӯро шинохтану неъматҳоро қадр кардан аст. рӯза калиди шукр аст. агар инсон то маҷбур намонад, гуруснагии ҳақиқиро дарк намекунад ва то гурусна намонад, қимати неъматро намедонад. қимати нони қоқро шикамсер ва ё одами доро намедонад ва ҳатто намебинад. лекин дар моҳи шарифи рамазон дар вақти ифтор чӣ доро ва чӣ нодор қимати нони қоқро дарк мекунад ва ин ба он оварда мерасонад ки кулли инсон тамоми неъматҳои аллоҳ таолоро дида ба ҳақ таоло шукр мекунад. инсон бояд доимо фикри онро кунад ки неъматҳои дар дасташ буда аз он нест, барои хӯрдани он ҳам озод нест. танҳо ба хости аллоҳ таоло метавонад неъматро истифода кунад ки ин ҳам як намуди шукр кардан ба холиқ аст. дар ин моҳи рамазон мардум аз аҳволи зиндагии якдигар бохабар мегарданд ва вақти дороён садақа ва закотҳои худро баҳри кӯмак ба фақирон медиҳанд. агар рамазон ки набошад, фақирҳо аз шафқату меҳрубонии дороён бенаво мемонанд ва дороён низ масъулияти худро фаромӯш мекунанд. рӯза ва тарбия нафс. рӯза ибодатест ки нафсро тарбия мекунад, зеро нафс худро озод медонад ва ба хосташ рафтор мекунад. нафс намехоҳад ки аз неъматҳо дарс гирад. агар тамоми неъматҳо нафсро иҳота кунад ҳам чун ҳайвоне онро фурӯ мебарад, аммо неъматдиҳандаро шинохтан намехоҳад. лекин дар моҳи рамазон нафси дорову нодор дарки онро мекунад ки молик нестанд ва озод ҳам нестанд, танҳо банда мебошанд ва дарк мекунанд ки чунон оҷиз ҳастанд ки ҳатто бе иҷозати аллоҳ таоло даст ба об бурдан наметавонанд ва ин тарбияи нафс аст, яъне рӯза бар девори фиръавн зарба мезанад ва онро тика пора мекунад. рӯза бар нафс оҷизу нотавон буданашро мефаҳмонад. дар ҳадисе омадааст ки аллоҳ таоло нафсро пурсидааст ки ман кӣ ҳастам ва ту кӣ ҳастӣ? нафс мегӯяд ман манам ва ту туӣ. аллоҳ таоло нафсро ба ҷаҳаннам андохт ва боз пурсид ман кӣ ҳастам ва ту кӣ ҳастӣ? нафс гуфт ман манам ва ту туӣ. нафс пас аз ҳама гуна азобҳо ҷавобаш тағйир намеёфт. нафс аз худпарастии худ даст намекашид. аллоҳ таоло ӯро бо гуруснагӣ имтиҳон кард ва боз пурсид ман кӣ ҳастам ва ту кӣ ҳастӣ? нафс гуфт ту рабби раҳим ҳастӣ ва ман бандаи оҷизи ту ҳастам. алҳавбавӣ дуррутул возиин саҳифаи 11. инсон дар вақти серӣ аз оҷизии худ фаромӯш мекунад ва даруни худаш буте месозад ва худро оҷиз дидан намехоҳад.
инсон намехоҳад донад ки аз гӯшту устухон иборат аст ва зуд нест мегардад, аммо инсон вуҷудашро намиранда ҳис мекунад. бар лаззату манфиати дунё дил мебандад ва аз ғояи офариниши худ бехабар мемонад. рамазон моҳи қуръон аст. қуръони карим дар моҳи шарифи рамазон нозил шудааст ва барои истиқболи қуръони карим дар моҳи рамазон рӯза гирифтан бар мо амр шудааст. дар ин моҳи муборак инсон аз ҳама гуна рафторҳои нафсонӣ дурӣ ҷуста ба ҳаёти малакутӣ мегузарад ва чунон қуръонро тиловат мекунад ки гӯё тоза, яъне нав нозил гардидааст. вобаста аз дорогии маънавиёти вақти гӯш кардани қуръон чунон ҳис мекунад ки гӯё аз расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам шунида истодааст, балки аз ҳазрати ҷабраил радиаллоҳу ан ва ҳатто аз худованди мутаол шунида истодааст. ин ҳама савияҳо аз худи инсон вобастагӣ дорад. дар ин моҳи муборак хондан ва гӯш кардани қуръон яке аз беҳтарин ибодатҳост. пас дар ин моҳи шарифи рамазон чӣ қадар имкон омода кунем то баҳри хондану гӯш кардани қуръон истифода кунем. ин аст ки барои дарёфти ризогии аллоҳ таоло имтиёзи эҳсонкардаи офаридгорро истифода кунем, то дари пушаймонӣ бароямон кушода нагардад. ин замини серҳосилро беҳуда аз сармон дур насозем. борони баракатро истифода кунем ва иншоаллоҳ ҳосили фаровоне бароямон тақдим мекунад. моҳи шарифи рамазон як тӯҳфаест барои бандагон ва хуш бар он бандаҳое ки ин тӯҳфаро бо ақлона истифода мекунад, чун худро дар ин моҳи шарифи рамазон ба шакли аълои мусалмонӣ даровардем. пас аз рамазон рафтори волои ба даст овардаамонро аз даст надиҳем. ҳадди ақал 1 ё 2 маротиба рӯзҳои душанбе ва панҷшанбе рӯза гирифтан, ки он ҳам суннат аст, одат кунонем. хондани қуръон ва намозҳои фарзу воҷибу суннату нафлро дар вақташ адо кунем. ҳафтае 1 шабро чун шабҳои рамазон эҳё намоем, бо умеди умри боқиро чун моҳи шарифи рамазон гузаронидани тамоми мусалмонони олам. хушбинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. фикр мекунам ки дар ҳақиқат мавзӯи хуб буд ва ҳамеша худованд дар паноҳаш нигаҳ дорад ҳамаи мо шуморо. худованд ватани азизамонро аз ҳамаи балову офатҳо нигаҳ бидорад. худованд тамоми муҳоҷиронро аз ҳамаи балову офатҳо нигаҳ бидорад, дар корҳояшон баракат. худатонро наз нигоҳ кунед. худованд як бор дигар муборак гардонаи муборак. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.